Мо дар ҳолати карантин барои тайёр намудани Маркази миллии тестӣ дар хона аз намунаҳои маҷмӯи саволу масъалаҳои тести Маркази миллии тестӣ истифода бурда, барои боз ҳам тайёрӣ ба Маркази миллии тестӣ аз онҳо истифода мебарем. Ман барои тайёрӣ дидан ба донишгоҳи қабулкардаи худ маводҳои ёрисоне, ки барои довталабон пешбинӣ шудааст, аз он истифода мебарам ва дониши худро сайқал медиҳам. Ҳамин тавр, инро ба довталабони имсола, ки барои қабул шудан ба донишгоҳи худ омодагӣ мебинанд, тавсия медиҳам, то аз ин маводҳои истифода баранду вақти худро зоеъ нагузаронанд. Ман дар ҳолати карантинӣ ба тайёр намудани имтиҳонҳои маркази дохилшаванда, яъне тестҳои Маркази миллии тестӣ машғулам. Аз барномаҳои махсус гардоншудаи телефонҳои мобилӣ, ки худро бисанҷ ном дорад, аз ӯ истифода мебарам. Яъне ин барнома ба ман имкон медиҳад, ки ҳар рӯз аз рӯз дониши худро баланд бардошта, нисбат тайёриамро ба Маркази миллии тестӣ ҷиддитар ба роҳ монам. Мо, хатмкунандагон, ба вазъияти ногуворе, ки барои мо пеш омадааст, нигоҳ накарда, барои ба имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ омодагии хуб дида истодаем. Ман дар давраи карантин барои имтиҳонҳои марказонии дохилшавӣ тайёрӣ дида, аз тариқи интернет васеъ истифода бурда истодаам ва он маводҳое, ки устодон ба мо дастрас кардаанд, аз онҳо низ истифода бурда, тайёрии худро ба имтиҳонҳои марказонии дохилшавӣ бештар гардонида истодам. Ман, хатмкунандаи синфи 11, барои дохил шудан ба донишгоҳи интихоб кардаам аз тариқи Маркази миллии тестӣ аз китобчаҳои пешниҳодгардида истифода мекунам, истифода карда истодаам ва аз тариқи шабакаҳои интернетӣ низ. Истифодаи инҳо хело ҳам хуб ва самаранок аст. Дар ин ҳолатҳо, ки мо дар карантин истироҳат қарор дорем, дониши худро сайқал дода, боз ҳам бештару бисёртар барои дохил шудан саъю кӯшиши худро мекунем ва бисёртар аз намунаҳои маҷмӯи масъалаҳои тестӣ истифода мебарем.